харҷи молии хонаводаи ин мард назар ба даромадаш бештар аст. ӯ дар ин замин обчакорӣ мекунад ва яке аз фарзандонаш дар ҷои дигаре фарошӣ, ки дар умум моҳе 1500 сомонӣ даромад доранд. дар ин зиндагӣ агар гирем ҳозир ин замоное ки ҳозира ин маошҳо мувофиқат намекунанд ба хотире ки маҳсулотам қимат шудагӣ, мана гӯем хӯрокам қимат шудагӣ, ин тараф бо гӯем ки хай пули барқ, пули масалан об, пули масалан ин чизои пардохт кардан дар корко. дар хонаводаи Акбар Ёқубов ки 5 нафаранд, харҷу дахли молии хонаводаро на ҳамеша ҳисоб мекунанд. На он қадар ҷояш мешавад ки ҳисоби китоб мекунем, як чизмона мегирем, ва ҷояш мешавад ки хай якун қадар диққат наметем. баъзе коршиносон бар ин назаранд, ки мисли Акбар Ёқубов дар Тоҷикистон аксар сокинон на ҳамеша дахлу харҷашонро аз қабл таҳрезӣ мекунанд. Шӯра Латифов, коршиноси масоили иҷтимоӣ, мегӯяд дониши молии хонаводаҳо паст аст. бинобар ин наметавонанд харҷу даромади худро дуруст зери назорат гиранд. ин якум дараҷа нодуруст истифода бурдани маблағҳо, сарф кардани маблағҳо, идоракунии худи маблағҳои оила. мо анализ карда буромадем ки маоши миёна дар худи Душанбе, дар гӯем марказҳои Хуҷанд ё Бохтар, дар бахши хусусӣ ба ҳисоб миёна аз 2 то 3 ҳазор сомонӣ аст. агар фарз кардем дар як оила 3 нафар кор кунад, ба ҳисоби миёна 6000 сомонӣ маош мегирад. лекин ҳамин маблағҳоям афсӯс дар оила идора карда намешавад ва сатҳи неку аҳволи оилаи баланд бардошта наметавонад. як пурсиши радиои озодӣ дар кӯчаҳои Душанбе нишон дод, ки назари сокинон дар бораи дахлу харҷи хонаводагӣ ва шеваи ҳисоби китоби он гуногун аст. вақте ки маош мегирӣ, вақте ки ягон даромад мешад, нақша мегирӣ ки ҳамин куҷо истифода барам, чанд қаша ид ва истифода барам, чанд қаша кадом маърака ва истифода барам, ё хонавода ва кадомаш ба фарзандо ва либос хараму, кадомаш ба пойафзол хараму, ҳамаш бояд як нақша, як тартиби муайян бошад. набошад шаҳр зиндагӣ карда намешавад. аком рост дига пагум ба худам хеле ман намекам, ман хонаводам ва аком ёрдам метам. худам бовар ки чи расход зиёдтӣ намекам, ман аком бечорам гав мезанам, ҳава худа кошо ёрдам метам. ай қарз мегиред, ай қарз мегиред, то пенсия гирифта наметем. ба ин маоши зиндагӣ бисёр мушкил аст. хусусан ҳамин шабу рӯз маош туғрӣ намегирад, нархи наво гаронай. ҳарчанд сокинон аз маоши пасту афзоиши нархҳо нигаронӣ доранд, вале коршиносон шеваи истифодаи маблағу вуҷуди як нақшаи дурустеро барои бюҷети хонаводагӣ муҳим арзёбӣ мекунанд. бино ба иттилои расмӣ, дар Тоҷикистон ҳаҷми музди меҳнати ҳадди ақал 600 сомонӣ муодили каме бештар аз $60 амрикоӣ аст.